санги гурда метавонад шуморо солҳои дароз азият надиҳад ва шумо танҳо пас аз гузаштани ташхиси ултрасадо муайян мекунед ки дар гурдаи шумо санг вуҷуд дорад. умуман будани санг, дӯстони азиз, дар ду ҳолат метавонад аломатҳои худро диҳад. Якум вақте ки санг дар гурда ва роҳи пешобгузар, аниқтараш найчаи пешобгузар роҳи пешобгузарро маҳкам мекунад ва пешоб дигар наметавонад аз гурда ба пешобдон дуруст ҳаракат кунад. Дар натиҷа пешоб дар худи гурда ҷамъ шудан мегирад, фишори гидростатикӣ баланд мешавад ва гурда варам мекунаду меёзад ва капсулаи болои худи гурда сабаб мешавад, бо сабаби ёзидан сабаб мешавад ки бемор бениҳоят аз дардҳои баланд азият мекашад, дардҳои сахт, ва инро мо почечнии колик мегӯем. ҳангоми почечнии коликӣ бемор агар мард бошад шикоят мекунад ки дард бениҳоят вазнин аст дар миён, дар канали қадкашак, дар худи моя ва узвҳои таносул метавонад диҳад. Дар занҳо ҳам ҳамин гуна то маҳбал ҳатто метавонад ки дард диҳад. ва бояд қайд кард ки дӯстони азиз, дуюм ҳолате ки метавонад аломат диҳад вақте ки санг дар гурда вуҷуд дорад ва солҳои дароз меистад ва метавонад сабаби пайдошавии инфексияҳо ва илтиҳоби худи гурда, яъне пиелонефрит шавад. ва дигар аломат, дӯстони азиз, вақте ки санг аз гурда бо тариқи найчаи пешобгузар ҳаракат мекунад, метавонад ҳамин роҳро ҷароҳат диҳад ва бемор шикоят мекунад ки дар пешобаш хун пайдо шудааст. хун метавонад кам ё ин ки зиёд бошад. аз рӯи дарди зиёд бемор аз дилбеҳузурӣ ва ҳатто партофтан метавонад шикоят кунад ва бояд қайд кард ки дӯстони азиз, пешоби манъшуда инчунин метавонад сабаби пайдошавии инфексияҳо, авҷ гирифтани инфексияҳо шавад. барои ҳамин агар дар шумо ҳамин гуна диагноз гузоштагӣ бошанд, санги гурда, аниқтараш бемории санги пешоб, метавонед ба клиникаи Евромед муроҷиат кунед, мо ба шумо кӯмак мерасонем.